салом алейкум, антон азизин, саломат хонавод самошин. Ҳамин китобое ки дар бораи хатна менависанд, хуб албатта мардҳое ки занагиртагиянд ҳастанд, баъзе олимои араб ки занагиртагӣ нестанд, аваё занагиртагӣ нестанд, намедонанд ки занак чия, роҳати занак чия. дар китоби чиз абдуллои ташрифзода, китоби қуввати мард ва шаҳвати зан хондагӣ будам, дар онҷо ки мард асос қуввати чист ки қуввати мард зана шаҳватро бедор мекунад. мард вақте ки ба қувват бошад, шаҳвати зана бедор мекунад. занҳои моли бисёрш аксарияташ намедонанд ки шаҳвати зан чия ва ё фикр мекунанд ки фақат мард роҳат мекунад, зан не. бисёри занҳо намедонанд ва бисёр занҳо қати мисол ҳамсӯҳбат мешаванд, ҳатто намедонанд ки зан чӣ гуна мисол ки шаҳваташ бедор мешавад, намедонанд, бехабаранд ҳамин бисёраш. ба болои сухтанамакҳо хеста ино хатна мекунем ки зан тамоман ҳамоне ки ними никола ҳаст нест нобудш кунанд хоҳиши зана. аммо абдуллои ташрифзода дар китоби қуввати мард ва шаҳвати зан мегӯяд ки марде ба қувват зана шаҳватша бедор мекунад. марде ки медонад кадом нуқтаҳо барои чист, кадом нуқтаҳо барои мисол молиш додан аст, мисол ки бусидан аст, чи аст, амоноро ки мард ки донист, амона вай мекунад, меангезонад мисол шаҳвати зана ва зан дар ҷавоби мард мисол бо ҳам зиндагӣ чӣ мегӯянд ҳамхобагӣ ва лаззат мебаранд. вақте ки мард натавонад мисол қуввата сарф карда ба зана мисол ки шаҳватша наангезонад, вай зан ҳам хай дунё бешаҳват наангехтаву бедор нашуда меравад ҳаст. баъд чандта калонсолои СССР пурсидагӣ мегӯянд ки мо намедонем шаҳват чия, мисол оргазм чия, намедонанд ки оргазм чия. оргазм ин маънош ки занак роҳат мебинад дар ҳамхобагӣ бо ҳамсар. ҳамина намедонанд бисёриҳо. намедонанд ин маъное надорад ки бигирен во ҳамон намедонистагиша айбайн барен. хасен намедонем бигирен китоби қувваи мард ва шаҳвати зана ба забони тоҷикӣ абдуллои ташрифзода чизша муаллиф харен. аросу домодое ки нав оила барпо мекунем бихонем, ҳамҷо маълумоти хуб аст барои шумо. ва китобчаро солҳои 2000 чанд харида будам душанбе. китобча меда чака ине ки китоби бисёр фоидаонак када саҳифаи охираш мусафида гуфтагианд ки китоб дар ҷавонӣ мо мебуд, мо зиндагиро бо дига хел мекардем бо ҳамроҳи ҳамсаромон. аз ин бармеояд ки намедонистам, маълум надоштанд. мо бояд маълумот диҳем ба занҳо ва хоҳаро ки зан оргазм дорад, занам мисли мард роҳат бояд кунад дар вақти чӣ мегӯянд ҳамхобагӣ кардану зиндагӣ кардан. аммо ино хеста омадан дар асри 21 намедонанд чӣ гуфтестиан, намедонанд ки чӣ фармонест. нефаҳманд, намедонанд ки чӣ гуфтестиан одамое ки дар бораи хатна мекунанд барои як лайк, барои як чӣ мегӯянд подписаться кардани тамошобиношон ҳар мавзӯе ки пеш омада хушомад гифта гап задан мегиранд. намегӯянд ки асос дора надорам гап. тасаввур мекунед? ман гӯш кардам, шок дағал дидам ки чӣ хел зан дар асри 21 шаббедориҳои зан дар сари гаҳвора 9 кӯдака дар батнаш мегирад, ба дунё меорад, ӯро тарбия мекунад. ин кам нест? ё аксари занҳои мо намедонанд ки оргазм чи аст? кам нест ки бо хеста ба болои сухтанамакҳо шумо мехезен зана хоҳиша нест мекунед. вай хатна кардани зан хоҳиши зан нест кардан мешавад. зана хоҳишаш нест мешавад. клитор ҳамон ҷое ки хоҳиши зана дар онҷо аста. тасаввур мекунед ки не ки як хоҳиши зан якум тамом нест мешавад. ин аст ки дуюмш сари майнаи сари зан вайрон мешавад. ҳамун духтараки хатна кардагиро машон сарвайрон буданд. ам хобгоҳи мо сарвайрон буданд, шӯхӣ карда наметонистанд, ханда наметонистанд, асабӣ мешиданд, варзиш карда наметавонанд ба хатна кардагӣ. бибинед варзиш почаша бардошта наметавонанд. мо машқ мекардем, дар кришна меомадем, тарафо хатна кардагӣ баъзе машқҳо наметонистанд карда. вай бо ҳайрон мешуданд ки чун метавонем карда, бо наметавонанд. бечора хатна кардагӣ почаша бардошта наметавонанд духтагӣ. мо намуди машқҳоро мекардем ва ё ҳайрон мешуд ки чӣ шумо метавонед карда. баъд ва ё фаҳмидан, савол-ҷавоб кардан, баъд фаҳмиданд ки мо хатна кардагӣ нест. ва фикр мекарда расти мо хатна кардагӣ, аммо фикр мекардем ки ва ё хатна кардагӣ нестанд. тасаввур мекунед, мо дар як хобгоҳ ду намуди одам зиндагӣ мекардем. хатна кардагӣ фикр мекардем ки ҳамашон хатна накардагӣ, а хатна кардагӣ фикр мекардем ки ҳама мо хатна кардагӣ. бибинед, барои ҳамин ман ба шумо мегӯям ки зана бояд ки ҳамчун гул бояд букашанд. зана бояд ки мо бифаҳмонем ки оргазм чи аст. зан бояд ки бидонад ки касе ки ҳамин тамошобини ман намедонад ки оргазм чия,
رقم تلفنتون در چی مونید؟ در کامنتری میفهمون شما در ارگازم چیه، یا که به روسی نمیفهمید به تاجیک شما نمیفهمید که ارگازم چیه. نمیدونن اکثری خواهرمو متاسفانه نمیدونن، دونن کو زندگیشون همین میشه. یک بار شوهرم گفتم که خیلی میکنم خواهرا رو میخوام که آموزونم. شوهرم ما گفت که تو چه یعنی تاجیکستان چی کردنی؟ گفت سکسوالیست کردنی؟ گفتم آه میخوام که خواهرای من بدانن که ارگازم چیه. ببینین یک چیزی که برای زن باید که هوشیار باید کنن که زن باید که با همسرش باید هوشیارانه هم کار کرده کنه، اینا باید ما آموزونیم، نه اینکه بیایم که چیزی هوشیار میشه گیره از بین بریم نیست کنیم خواهش زنه. این مگر جاهلی نیسته؟ در زمان پیغمبر هم یک تا صحابی خط پس ازی گفت آی قدیمت پسته گفت خندید. پیغمبر گفت که در تو حال مو جاهلی موندگیه که آدمی خط پسته و خدا هم قش پس آفریده، چرا تو به حال خندیدی؟ در همین آدمایی که همین ختنه را میگن که یا زمین خچه در همین جاهلی چیزی هسته که چیزی جاهلی را برپا کردن. یعنی از گفتن سکور ما هم گفتی کمپیلو که مویلاب میبروریم یا شوخی که میگه گفتن ریش برو میگن توش که مشکل نه. انا خدمتتون عزیز سلام خانم باشن. لیکن کسی که در کار از چیزای سوال در بارش میگن هر گاز میکشید در کامنت رقم تلفنتون همونی ما برای شما میفهمم. اگر کسی که نمیدونه، کسی که میدونین میدون از دلیل کلا پوست کتیبه تاجیکو زندگی رو پیش برین. خب لیکن لایک 500 سر تکلیف فراموش نکنید.